салом, хабарҳои муҳими имрӯзро манзури шумо мегардонем. шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон расман тасдиқ кард ки иди қурбон 20 июл доир карда мешавад ва намози ид соати 6:30 хонда мешавад. дар ҳамин ҳол хадамоти зидди инҳисории тоҷикистон таъкид доштааст ки дар арафаи иди қурбон нархҳо дар нуқтаҳои савдо бо диққат назорат хоҳад шуд. дар нишасти матбуотии хадамот гуфта шуд ки нафароне ки қонунро нақз мекунанд ҷарима мешаванд ё ин ки нисбати онҳо дигар чораҳои маъмурӣ андешида мешавад. табре дирӯз хабар додем дар назди як метрои Москва занозанӣ миёни муҳоҷирон сурат гирифта буд. баъд аз қазия гуфта мешуд ки боздоштшудагонро депорт таҳдид мекунад, аммо феълан додгоҳ қарори ихроҷ нисбати ин муҳоҷиронро набаровардааст. ба иттилои манбаъ ҳоло дасти кам 102 шаҳрванди кишварҳои Осиёи марказӣ дастгир ва дар боздоштгоҳҳои пойтахт нигаҳдорӣ мешаванд. манбаъ меафзояд ки дар ин занозанӣ аслан шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон ва Узбекистону Туркманистон иштирок карданд. кумитаи давлатии амнияти миллӣ хабар дод ки дирӯз 77 нафар аз ҷумла 31 кӯдаки қирғизтабори Афғонистон аз тарси толибон вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шуданд. айни замон гурезагон дар мурғоб қарор доранд. онҳо чорвои хонагии худро аз ҷумла 1000 сар чорвои майдаи шохдор, 300 сар қутоз, 3 сар шутур ва 30 сар аспро бо худ оварданд. ҳамчунин имрӯз 51 нафари дигар шаҳрвандони Афғонистон ба Тоҷикистон гурехтанд. дар атрофи мавзӯи қирғиз илова кардан ба маврид аст ки имрӯз дар нишасти матбуотӣ вазорати нақлиёт Азим Иброҳим гуфт ки масъалаи боздошти 60 мошини боркаш барои Тоҷикистон дар қаламрави вилояти Ботканди Қирғизистон ҳал ношуда боқӣ мондааст. ӯ изҳор дошт ки масъаларо бо вазири нақлиёти Қирғизистон дар душанбе баррасӣ карданду ӯ ваъда дод ки ба ҳалли ин масъала машғул мешавад, лекин мутаассифона то ҳол ягон натиҷаи мусбат дар ин масъала нест. додгоҳи Тюмен як марди 56-солаи Тоҷикистонро дар бадрафтории ҷинсӣ нисбат ба 2 духтари угаи хурдсолаш гунаҳгор дониста ӯро ба 16 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. гуфта мешавад ки ин мард аз соли 2013 бо ин зан ва 2 духтараш зиндагӣ мекард. аз набудани модарашон истифода карда дар тӯли солҳои 2013-2014 духтарчаҳоро таҷовуз мекард. дар ҷараёни тафтишот ин зодаи Тоҷикистон иттиҳомоти эълоншударо қатъиян рад кард ва гуфт танҳо мехост ки фарзандони ҳамсарашро тарбия кунад. ҳамчунин ӯ иддао кард ки вақте аз он зан ҷудо шуд, зан бо духтаронаш забония карда барои интиқомҷӯӣ ба ӯ тӯҳмат карданд. ҳукми шаҳрванди Тоҷикистон ҳанӯз қувваи иҷро нагирифтааст. ӯ метавонад аз ин ҳукм ба додгоҳи болоӣ шикоят барад. табре медонем чанде пеш дар ноҳияи Рӯдакӣ як кӯдаки ноболиғро ҳамсояашон таҷовуз карда куштааст. инак вазорати корҳои дохила аз ин қазия навор пахш кардааст ки гуфта мешавад қотил дар ҳолати мастӣ қарор дошт ва бо истифода аз он ки дар манзил касе нест бо роҳи буғӣ кардан ба номуси духтарча дастдарозӣ кардааст. манбаъ афзуд Гадоев гарчанде маст будааст, аъмолашро дарк мекард, чун талоши пинҳон кардани ин ҷиноят намудааст. муттаҳам дар пайи куштор ҷасадро ба ҳоҷатхона партофта, болояш хоку санг партофта осори хунро тоза намудааст. шумо навори пурраи ин гузоришро дар саҳифаи мо ва дар суроғае ки ишора шудааст тамошо карда метавонед. тамошобинони азиз, ин чанд хабари муҳимро мо манзури шумо гардонидем. барои огоҳии бештар ба канали мо обуна шавед.